Ассалому алейкум бардорои азиз. Ҳамаи шуморо хушомадед мегем ба канали Толибов, ба авиакасаи Толибов бардоро. Ма ҳастам бо шумо Толибов. Як хабари срочни доштум. Билетҳои арзона мехостам ба шумо расонам. Бардоре ки мехостем билет бигирен дар ҳамин охирои моҳи апрел. Бардоро нигоҳ кунед. Ай Москва ба Душанбе то 27 апрела, ай 22, 23 апрел то 27 апрела аз 11500 рубл то 12000 рубла шумо метавонед билет харидорӣ кунед аз авиакасаи мо. Ин ҳамин номеро ки дар рӯи навор мебинед, дар ҳамин номеро WhatsApp ҳастай. Марама метавонед дар WhatsApp занг занед ё ки галасавӣ кунед, сообщение нависед, ҳатман дар сообщение шумо ҷавоб медиҳем. Хоб ай Москва ба Кулоба боша то 27 бардоро то 26-27 12000 рублай, ана Москва бохтарам 12000 рублай то 27 ай 22 ва 23 апрел то 27 апрела билетҳои аз ҳама арзонаш. Марамат бардоро касе ки дар кор бошад, ҳамин хабари срочнира ба шумо расондан будам. Билетҳои арзон метавонед аз авиакасаи мо харидорӣ кунед. Касоне да ки дигар рӯзодам дар кора, мақсад моҳи апрел ё ки аз дигар шаҳрҳо ба шаҳрҳои Тоҷикистон дар кора, мақсад Санкт-Петербург Душанбе ё ки Санкт-Петербург Кулоб, ё шумо метавонед бардоро аниқ кунед, дар ҳамин WhatsApp нависен, дар WhatsApp суҳбат мекунем. Бохи саломат бошед дӯстони азиз, бардорони азиз. Ягон хабарое ки нави кишед, ҳатман бо видеоканал ба шумо мерасонем. Саломат сарбаланд бошед. То видеоҳои оянда. Хайр.